салом ба роғибони футболи тоҷик. нашри навбатии барномаи фатро дар такя ба рақобатҳои даврҳои 14 ва 15 чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лига якум манзуратон мегардонем. бозиҳои лига якум акнун бо наздик шудан ба даврҳои охир рӯз то рӯз ҷолибтару ҷаззобтар шудан мегирад. гап сар ин аст ки дар даврҳои 14 ва 15 чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум рақобатҳо хеле ҷолиб сурат гирифтанд ва бозиҳое ба миён омаданд ки натиҷаашро пешгӯӣ кардан хеле мушкил буд. дастаи парвоз ҳамоно лидериро идома медиҳад ва муддаии асосӣ будани худро дар ин мавсим дар ҳар бозӣ исбот мекунад. дастаи мазкур ҳарчанд шумораи имтиёзҳояш бо ҳарифи ҷадвалии худ ҳулбуки воситаи баробар аст, аммо аз рӯи натиҷаи бозиҳои сафарӣ ва таносуби голҳову оморҳои дигар дар мавқеи якум меистад. ҳулбук низ дар навбати худ пеши дастаи шимоли кишвар сари таслим фуруд намеорад ва рақобатҳои худро пайдарпай бо ғалаба паси сар мекунад. оқибат ки дар мавқеи аввал мавсимро ҷамъбаст мекунад номаълум аст. ана ҳамин гуна интригаҳо дар мавсими имсола моро маҷбур мекунад ки ҳар бозиҳои лига якумро бо шавқ тамошо намоем. дар ин миён боз ду дастаи дигар сомони навкору моҳири таҷрибадор барои чемпионӣ даъво доранд. онҳо дар мавқеъҳои сеюму чорум қарор доранд, вале шумораи имтиёзҳояшон аз ду дастаи боло андаке камтар аст ки ин ҳоло бо он тақвиме ки дар пеш аст барои таслим шудан кофӣ нест. холас дар ин барнома аз натиҷаи рақобатҳои даврҳои 14 ва 15 ин мусобиқа мухтасар бароятон мегӯем. мехоҳам сараввал дар бораи бозии дастаҳои саразми Панҷакент ва Моҳири Ёвон ҳарфе зада бошем. дастаи шаҳри Панҷакент дар бозиҳои охир қариб ки шикаст намехӯрд ва барои мо аҷиб буд ки дар муқобили Моҳири Ёвон чӣ кор карда метавонист. моҳирам чӣ хеле дар боло гуфтем даъвои зурӣ дорад ва мисле ки қасам хӯрдааст то қуллаи лигаи якумро фатҳ накунад манъ намешавад. аз ин рӯ шогирдони Раҳматулло Фузайлов бар қасди шикасти Моҳир ба Ёвон омаданд ва дар охир ба чӣ чизҳое рӯбарӯ шуданд дар суҷаи омодакардаи ҳамкоронамон бубинед. бозии дастаҳои саразми шаҳри Панҷакент ва Моҳири Ёвон яке аз рақобатҳои марказии даври 14 чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум буд. шогирдони Раҳматулло Фузайлов дар майдони худ аз уҳдаи шикаст додани меҳмонон набаромаданд ва пеши чашмони ҳаводоронашон бо ҳисоби 3-0 шикаст хӯрданд. футболбози ҷавони соҳибноми дастаи Моҳир Шоҳин Боев аз худ дурахшиши олӣ нишон дода ҳанӯз дар дақиқаи 8 дидор голи аввали дастаашонро ба ҳадаф расонид. дар қисми аввал ҳарчанд мизбонон чанд фурсати хубе барои ҳисобро баробар кардан доштанд, аммо ин чиз барояшон кӯмак накард ва дастаҳо бо ҳамин ҳисоб ба танаффус рафтанд. қисми дуюми дидор ҳам бо идоракунии футболбозони Моҳир оғоз шуд ва чанд фурсати хатарнокеро дар назди дарвозаи дастаи Саразм таъсис доданд. пас аз 5 дақиқа ба майдон баромадан футболбози дигари дастаи Моҳир Аваз Қамчинов голи дуюми дастаи худро ба ҳадаф расонид. бо гузашти 4 дақиқа аз голи дуюм Шоҳин Боев боз як голи дигар ба самар расонид ва ба номи худ дубл сабт кард.
шогирдони раҳматулло файзуллоев баъди голи сеюм чанд маротиба имконият доштанд ки дарвозаи меҳмононро рахна намоянд, аммо аз ин имконияти худ ба хубӣ истифода бурда натавонистанд. бозии мазкур бо ҳисоби 3-0 бар нафъи дастаи ноҳияи Ёвон хотима ёфт ва Моҳир бо 25 имтиёз мавқеи худро дар ҷои чоруми ҷадвали мусобиқа устувор намуд. Саразми Панҷакен бошад бо 18 хол мавқеи ҳафтуми ҷадвалро моли худ кардааст ва як зина поён аз дастаи Шодмонӣ Ҳисор меистад. бозии хеле муҳими дигар ин рақобати дастаҳои Сомони Данғара ва Файзканди ноҳияи Восеъ буд. Сомон дар мавсими аввали худ он гунае бозӣ мекунад ки гӯё 1500 сол шуд дар Лигаи Якум аст. 70% ҳайати бозингарони навкор аз футболбозони маҳаллӣ ташкил ёфтааст ва аз миёни онҳо воқеан истеъдодҳое кашф шуданд ки ҳайрон мешавӣ. Дар ҳайати дастаи мазкур Шоҳвахтан Маҳмадисоев гуфтанӣ футболбозе аст ки воқеан бонку номаш дар арсаи футболи Лигаи Якум баланд гардид. мухлисони Сомони Данғара ӯро бо тахаллуси Тайсон мешиносанд. нимиятгари мазкур дар ҳар бозӣ натиҷаҳои хуб дорад ва дар мавсими имсола аллакай дар 15 бозӣ 4 голу 7 партофти головар ба номаш сабт кардааст. Тайсон дар бозӣ муқобили Файзкан саҳми калони худро дар голи аввал гузошт ки зарбаи задааш аввал ба дасти дарвозабон бархӯрд ва бозингари дигари Сомон Фурқат Холбоев онро дохили дарвоза кард ва дар голи сеюм аз зарбаи кунҷӣ маҳз ҳамин Тайсон бо парвози баланд тӯбро дохили тури дарвоза намуд ки мухлисон бо доду фарёд аз ҷой бархостанд. ситораи футболи Данғара вақте аз майдон берун шуд, кӯли мухлисон бо як садо Тайсон гуфта ба ӯ ифтихор намуданд. чӣ гуфтаниям, истеъдоди хеле хуб барои дастаҳои Лигаи Олӣ ки метавонанд дар равзанаи трансферӣ барои харидории ин бозингари 21 сола даст ба ҷайби худ андозанд. хулас билохира Сомони Данғара Файзкандро бо кадом ҳисоб мағлуб кард, дар сюжаи навбатӣ бубинед. бозии дигари даври 15-уми чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Якуми мамлакат дар варзишгоҳи деҳоти хуррамзамини ноҳияи Данғара бо иштироки дастаҳои Сомони Данғара ва Файзканди ноҳияи Восеъ баргузор шуд. бояд гуфт ки шогирдони Ҷавашҷо Шоҳиёсеф дар бозии қаблии сафарӣ ба бох рӯбарӯ шуда буданд ва аз ин рӯ даста барои ноил шудан ба ғолибият ба майдон омад. дастаи Файзканд низ ин мавсим чандон фаъолияти хуб нишон дода наметавонад ва аз ин рӯ дар зинаҳои поёнии ҷадвали мусобиқа қарор дорад. дар қисмати аввали майдондорӣ дастаҳои якдигарро санҷида танҳо аз зидди ҳамлаҳо истифода мекарданд ва дар ин қисмати бозӣ аввалин шуда дастаи Файзканд имкон дошт ки чанд маротиба ба кушодани ҳисоб даст ёбад. дар идомаи бозӣ бошад то андозаи бартарии дастаи Сомон ба чашм мерасид ва маҳз аввалин шуда даста ба кушодани ҳисоб даст ёфт. яке аз ҳамлаҳои соҳибони майдон дар дақиқаи 25-уми майдондорӣ бо голи задаи нимҳимоятгар Фурқат Холбоев ба анҷом расид ки баъди ин гол соҳибони майдон пешсафиро ба даст гирифтанд. дар идомаи нимаи аввали майдондорӣ низ имкониятҳои дастаҳо барои тағйир додани ҳисоби бозӣ зиёд буд, вале дастаҳо бо ҳисоби 1-0 бар нафъи дастаи Сомони Данғара ба танаффус баромаданд. дар нимаи дуюми майдондорӣ имкониятҳои дастаи Сомон дар назди дарвозаи рақиб бештар шуда лаҳза ба лаҳза ба тағйир додани ҳисоб наздик мешуданд. ҳамин буд ки дар дақиқаи 48-уми майдондорӣ ҳамлавари дастаи Сомони Данғара Сафарбек Қурбонов аз имконияти ба миён омада истифода кард ва голи дуюми дастаашро дар дидори имрӯза ба дарвозаи ҳариф ворид намуд. дар идомаи бозӣ боз ҳам соҳибони майдон фишорро дар назди дарвозаи рақиб кам накарданд ва аз хатои ҳимоятгарон меҳмонон истифода карда дар дақиқаи 58-уми майдондорӣ Шоҳвахтан Маҳмадисоев баъди иҷрои зарбаи кунҷӣ яке аз голҳои зеборо дар ин майдондорӣ ба самар расонид. дар идомаи бозӣ бошад саҳитараш дар дақиқаи 81 баъди иҷрои зарбаи стандартӣ Қадим Давлатов ба задани голи аввали худ дар мавсими имсола шарафёб шуда бо ҳисоби 4-0 дастаи Сомони Данғараро боз ҳам пеш саф намуд. голи ягонаи дастаи Файзканд бошад дар дақиқаи 83-уми майдондорӣ баъди фишори футболбозони меҳмонон аз ҷониби ҳимоятгари дастаи Сомон Довуд Розиқов вориди дарвозаи соҳибони майдон шуда ҳамин тариқ худ гол ба қайд гирифта шуд. дар нафасҳои охири ин майдондорӣ бошад дарвозабони дастаи Файзканд ҳамлавари соҳибони майдонро берун аз ҷаримагоҳ аз поя афтонид ки ба ӯ аз ҷониби довари марказӣ корти сурх нишон дода шуда майдонбадар шуд. ҳарчанд дар идомаи бозӣ ҳар ду даста имкон доштанд ки ҳисоби бозиро бо голҳои
ҳаҷомҳои задаи худ тағйир диҳанд, вале кӯшишҳои онҳо бенатиҷа ба анҷом расида дастаи Сомон ғолибияти навбатиро дар мавсими имсола соҳиб шуд. бозӣ ба ҳамагон маълум буд ки он чизе ки мо ба футболбозон фаҳмонда будем дар қисми аввал, дар қисми дуюм, футболбозон аз гуфтаи мо мураббиён набаромаданд, аз ин ҳисоб бозиро бохтанд. дар қисми аввал буд ҳолатҳое ки мо ба дарвозаи ҳариф бояд гол мезадем, хай мутаассифона гол нашуд. дар қисми дуюм дастаи мо он чизое ки мо ба даста фаҳмондем аз удаи гуфтаи мо набаромаданд. дар оянда кӯшиш мекунем ки бо камбудиёро қад ба бачаҳо кор кунем, дар машқи тамринҳо бисёртар кунем, чун бо ғалаба ба даст биёрем. бо дастаи Файзкан бозӣ хеле бозии хуб гузашт. дар қисми аввал аз вазиятҳои голзанӣ дастаи Файзкан истифода бурда натавонист. мо аз вазияти голзанӣ истифода бурда сазовори як гол гаштем. аввал дар қисми дуюм бошад мо ба бачаҳо чӣ чизе ки дар утоқи варзишӣ фаҳмондем, бачаҳо пурра аз удаи вазиятҳои голзанӣ баромаданд, сазовори 3 хол гаштем. ҳамчун як мухлиси дастаи Сомон имрӯз мо ба бозӣ омадем. бозии бачаҳо бениҳоят хуб буд. мо дастгирӣ кардем, албатта ки мо пирӯзӣ кардем ва ака дар бозии меҳмонҳо чӣ гуфтанд имрӯ афтода нашаванд, бозӣ кунанд. бозии бачаҳо хуб буд. ҳама мухлисҳо аз бозии дастаи мо розӣ буданд. Сомони Данғара, дастаи ҷавонони ноҳияи Данғара ба пеш. пирӯзӣ аз они шумост. ҳулбук барои каффо намондан аз парвоз аз ҷиҳати ба даст овардани имтиёзҳо ба ягон ҳарифи худ сар хам намекунад. бозии даври 15-уми ин даста бар муқобили дастаи Сардори шаҳри Турсунзода рост омад. ҳарчанд Сардор баъди тағйирот дар курсии сармураббигӣ ба як тими хеле пурқувват табдил ёфтааст, вале ҳулбук тамоми нерӯи худро сарф мекунад то дар ягон бозии имтиёз аз даст додан ку як тараф ҳатто ба як иштибоҳи кӯчак роҳ надиҳад. бозии ҳулбук ва Сардор хеле пуршида сурат гирифт ва дар сужаи навбатӣ мебинем ки натиҷаи он чӣ шуд. дидори дастаҳои ҳулбуки ноҳияи Восе ва Сардори шаҳри Турсунзода дар остонаи ҷашни 33-юмин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи даври 15-уми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Якум бо иштироки шумораи зиёди ҳаводорони футбол баргузор шуд, ки барои мухлисони дастаи пешсаф ҳулбуки ноҳияи Восе ин бозӣ басод ҷолибу хотирмон ҷараён гирифт. дар дақиқаҳои аввали майдондорӣ ҳар ду даста аз эҳтиёткорӣ истифода карда аслан дар хатти ҳимоя бозӣ мекарданд ва дар баъзе мавридҳо ба ҳуҷум мегузаштанд. гуфтан ба маврид аст ки дар нимаи аввали майдондорӣ дастаи ҳулбук бартариро оҳиста оҳиста ба даст гирифта чандин ҳолатҳои голзаниро бар нафи худ кор кард, аммо футболбозони соҳибони майдон аз имконияти ба миён омада истифода карда натавонистанд. дар дақиқаи 43-юми нимаи аввали майдондорӣ ниҳоят футболбозони дастаи Сардор тавонистанд аз як хатои ҳимоятгарони дастаи ҳулбук истифода карда ба ҳуҷум гузаранд, ки дар ин ҳолат дарвозабони соҳибони майдон Шоҳин Ҷалилов ба хатогӣ роҳ дода ҳамлавари дастаи Сардорро аз пой афтонид, ки дар ин ҳолат довари марказӣ ба дарвозабон корти сурх нишон дода сарбони дастаро майдонбадар кард. ҳамин тариқ нимаи аввали майдондорӣ бидуни гол ба анҷом расида дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар нимаи дуюми майдондорӣ бошад дастаи ҳулбук дар ҳайати худ тағйирот ворид карда, нигоҳ накарда ба он ки як нафар кам бозӣ мекард, пайваста бо ҳуҷумҳои созмон дода дар назди дарвозаи меҳмонон фишор меовард. дар нимаи дуюми майдондорӣ соҳибони майдон чандин ҳолатҳои хуби голзаниро созмон доданд, вале дар зарбаҳои охирини худ ҳамлаварони дастаи ҳулбук дақиқ набуданд. ниҳоят дар дақиқаи 60-уми майдондорӣ баъди ба хатогӣ роҳ додан дар назди ҷаримагоҳи худ ба дарвозаи меҳмонон зарбаи ҷаримавӣ таъин гардид, ки имконияти мазкуро футболбози ботаҷруба Бахтиёр Чориев бо як маҳорати баланд тӯбро вориди дарвозаи меҳмонон карда ҳамин тариқ дастаи худро дар ҳисоби бозӣ ба пеш баровард. ҳарчанд дар идомаи майдондорӣ дастаҳо чандин ҳолатҳои хуби голзаниро созмон дода бошанд ҳам, вале дигар онҳо ба тағйир додани ҳисоби бозӣ даст наёфтанд ва ҳамин тариқ дастаи пешсафи Лигаи Якуми мамлакат ҳулбуки ноҳияи Восе 3 имтиёзи заруриро ба даст оварда дар садри ҷадвали мусобиқа мавқеи худро мустаҳкам карданд. яке аз бозиҳои мушкилтарини дастаи ҳулбук буд. дастаи Сардорам дастаи ҷавон, дастаи пурқувват. ин хел мо бовар кунем ягон
نمیدونستیم که همین بازی با این طرز برگزار میشه که باوری کامل داشته اون تمرینی که ما گذروندیم اون مقصدایی که در نزد کماندمون دادیم خیلی به هم معلوم شد که با یک عذاب خین یک 10 نفره ورزید 11 بازیگر یک جوانی که در تمام میدان دویدن خیلی مشکل بود. غلبه مشکل ترین دسته همین بود و بازی بهترین هم بود. در دور 15 دسته ماهر یوون در میدان خود تیم پرواز فرودگاه بین المللی خوجند را قبول کرد. دسته های چهارگانه اول از اول معلوم بود که بازی جذاب را برام میماند چون که هر دو نتیجه های خوب دارند و اسلوب بازی آنها برای یکدیگر خیلی موافق است. بازی هجومکارانه از جانب هر دو طرف و به میان آمدن فرصت‌های به گل نزدیک و داد و فریاد مخلصان منبر از لحظه‌های بهترین این دیدار بودند که این رقابت نیز از مد نظر همکاران ما دور نماند. در دور 15 چمپیونات تاجیکستان بین دسته‌های لیگ 1 دسته ماهر نوحیه یوون دسته پرواز را در میدان ورزشی مرکزی نوحیه قبول نمودند. دسته ماهر نوحیه یوون بین دسته‌های فوتبالی لیگ 1 چمپیونات تاجیکستان موقع خود را صاحب است. فوتبالبازان دسته پرواز در جدول چمپیونات در جای یکم قرار دارند. بازی امروزه با فعالی فوتبالبازان دسته ماهر آغاز گردید و بهترین حالت‌های گلزنی را نیز فوتبالبازان دسته ماهر در دست داشتند. چنین امکانیت‌ها و حرکت‌های گل‌آور امکان داد که فوتبالبازان دسته ماهر نخستین شده و در بازی مهمانان گل اولین را وارد نمایند. لیگ این پیروزی دیر دوام نکرد. در دقیقه 19 بازی بین فوتبالبازان دسته ها نافهمی به میان آمد و داور به هر دو فوتبالباز دسته کارت سرخ تعیین نمود. همکنون بازیگران دسته ها در میدان 10 نفری بازی را ادامه دادند. دسته مهمانان فوتبالبازان دسته پرواز تاکتیکای بازی خود را عوض نموده در دو قسم بازی فوتبالبازان دسته پرواز 4 گل به دروازه فوتبالبازان دسته ماهر وارد نمودند. گل اول را رستمزاده محسن انجام داد و جهانگیر علیف با زدن 2 گل و سوربان افغانов گل آخرین را به انجام رسانید. تا آخرین دقیقه‌ها بازی پرشدت و جالب ادامه یافت و حساب بازی 4-1 انجام پذیرفت. باید گفت که فوتبالبازان دسته ماهر نوحیه یوون باری دوم است که از دسته پرواز مغلوب می شود. با به دست آوردن پیروزی نوبتی فوتبالبازان دسته پرواز موقع خود را در جدول بازی‌های چمپیونات تاجیکستان استوارتر گردانیدند. В первую очередь хочу, конечно, поздравить ребят за такую хорошую, красивую игру сегодня продемонстрировали. Играть с Махиром на выезде всегда тяжело, тем более один из 6 кандидатов, чтобы занять призовые места. Из-за этого ребята мы настроили очень хорошо, готовились. Недельный цикл прошел у нас трудоемко. И то, что мы задумали сегодня, у нас практически все вышло. По игре в обороне претензий практически нету. Ребята сыграли компактно в обороне, также полузащите. Также было все, устраивало нас. Очень сегодня порадовало нас реализация моментов, которые создали, реализовали 4 гола. И то, что команда не сломалась, то, что пропустили первые, продолжали играть свой футбол. И потихоньку уже видно было, что преимущество переходит к нам. И ребята начали реализовывать свои моменты. За это их большая благодарность, за упорство, за труд, что мы готовились к этой неделе так тщательно. Не ушло все это напрасно. اکنون توجه کنید به نتیجه بازی‌های دور 14. سردار در میدان خود دسته سامان دنقره را قبول کرده بود و با حساب 2-0 شکست داد. سررز باشد در میدان خود از دسته ماهر یوون با حساب 3-0 شکست خورد. فایزکن در میدان خود از سرای کمر با حساب 1-0 مغلوب شد و دوشنبه باشد در میدان خود دسته اسفره را با حساب 4-0 تارمار کرد. سرچی در میدان خود از دسته همسایه یعنی دسته هلبوک واسه با حساب 5-1 شکست خورد. شادمان ایسار در میدان خود با دسته یاقوت یک بازی خیلی جذاب را برآورد و با حساب 3-2 غلبه کرد. اکنون باز توجه کنید به نتیجه های دور 15 چمپیونات فوتبالی کشور میان دسته های لیگ یکم. دسته اسفره در میدان خود از دسته سرحدچی با حساب 5-3 مغلوب گردید. یاقوت شهر وعده باشد در میدان خود دسته سررز را قبول کرد و بازی را این دو دسته با حساب 1-1 مساوی نمودند. هلبوک واسه باشد مقابل سردار خیلی زحمت کشید، مشقت کشید ولی با حساب 1-0 بالاخره
غلبه به دست آورد. سامان دنقره در میدان خود دسته فیضکند را با حساب 4-1 شکست داد و ماهیر یوون در میدان خود از دسته مدعی دسته پرواز فرودگاه بین المللی شهر خوجند با حساب 4-1 شکست خورد. سرای کمر و شادمان بازی دور 15 خود را با سبب‌های معلوم به تأخیر گذاشتند. اکنون توجه کنید به جدول عمومی چمپیونات که دسته‌ها در کدام موقع‌ها قرار دارند. دسته پرواز چگونه در بالا گفتم همان لیدری را از دست نمی‌دهد و فعلا با 35 امتیاز موقع اول جدول چمپیونات فوتبالی کشور میان دسته‌های لیگ یکم را مال خود کرده است. دسته هولبوگ نیز 35 امتیاز دارد ولی تناسب خالها و آمارهای دیگر این دسته را در موقع دوم نشان می‌دهد. دسته سامان و ماهیر در چهارگانه اول جای گیرند و مقام‌های سوم و چهارم را میان خود تقسیم نمودند. تنها دسته‌های دوشنبه و اسپاره در تهخانه جدول قرار دارند که دسته دوشنبه در 15 دور همگی 8 امتیاز و دسته اسپاره باشد در این 15 دور همگی 6 امتیاز به دست آورده است. بازی دور آینده یعنی دور 16 چمپیونات به ما رقابت‌های خیلی جالب رو برا خواهد ماند. مخصوصا پرواز در میدان خود دسته یاقوت شهر وحدت رو انتظار است که از روی پیشگویی‌ها باید پرواز یاقوت را با حساب بزرگ تارمار نماید. دسته شادمان در میدان خود دسته سامان را انتظار است و دسته فیضکند در میدان خود با دسته هولبوک رقابت خواهد کرد. دسته سرازم شهر پنجکند بازی خیلی مشکل هم بگویم می شود مقابل دسته سرای کمر 5 دارد. دسته سردار باشد در میدان خود اسفره را انتظار است و سرحچی با دوشنبه رقابت خواهد کرد. این نتیجه بازی‌های دورهای 14 و 15 چمپیونات فوتبالی کشور میان دسته‌های لیگ یکم بود که در برنامه نوبتی فقط من فردوس خورسند شما را با آنها آشنا کردم. تا نشر نوبتی پیروز و پاینده باشید.